ассалому алайкум ҳамватанони иззатманд. Табиист ки вазифаи ҳар як корманди милитсия таъмини тартиботи ҷамъиятӣ ва пешгирии ҷинояту ҷинояткорӣ дар кишвар аст. барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ ба таваҷҷӯҳи шумо фаъолияти мақомоти корҳои дохилии мамлакатро манзур медорад ки дар он рӯйдоду воқеаҳои ҷиноятӣ ва дигар самтҳои корбарии милитсия ҷой дода шудааст. дар студия бо шумо абдулмумин зайниддинзода. мутаваҷҷеҳ бошед ба сархати хабарҳо. марди 34-сола дар заминаи рашку бадгумонӣ ҳамдеҳаи худро ба ҳалокат расонид. ғоратгарон бо роҳи таҳдиду зӯроварӣ маблағ ва телефони мобилии донишҷӯро ошкоро тасарруф карданд. содир кардани 30 лаҳзаи ҷинояти дуздӣ аз ҷониби нафаре ки қаблан 5 маротиба ба ҷавобгарии ҷиноятӣ ҷалб карда шудааст. ин ва дигар хабару гузоришҳо дар нашри навбатии барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ.